ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 17 ноябр соли 2025 сол. хоб 13 дона хона ҳастае ки пешкаштон мекунем тамошо кунед. Числаи 17 ноябр 2025 сол. дӯстон, барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, чизе ки дорен дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. ютуб, тикток, инстаграмда реклама карда фурӯшта мегузорем дӯстон. ирӯза навурда 13 дона хона аз ҳар як гӯшаву канутрисон, нарх наво аз 115 000 сомонӣ. Квартира 115 000 сум шид. Тамошо кунед бачаҳо. лайкҳо рамонед аз куҷо хона, замин, квартира дар курай. Таги комментария видео нависа намонед. худо хоҳад ҳаракат карда аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед, видеора сар мекунем бачаҳо. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯй. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, яка мегӯяд ки як хона аз тарафи 9 километр, замин 3 сотих ҳам боша мешавад. ягон як хонагаҳай ё ки ягон 3 сотих заминай боша, мо мегирем, дар кор монай мега. ё ки хонаи тайёр боша, то 350 000 сомона мехарам. рақамоша гузоштагӣ ба ҳамин номер занг занед. одамое ки тарафҳои 9 километр ягон як хонага ё ки ягон 3 сотих замин ё ки ягон хонае боша ки тайёр боша, то 350 000 сум мехарем мега. рақамоша мондем дӯстон, муроҷиат кунем, бениҳоят кори хуб мешавад. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ роҳӣ кардагӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарафшон 1. дом худаш 5 этажаҳай хона бошад, дар 4 этаж қарор дорад. дар 4 этаж 27 квадратный метр савдо мешавад. балконаш 6,4 квадратный метр. обши нарх 405 000 сомон муомила дорам. рақамҳои дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. отопление дорам. бо ашёҳо хона фурӯхта мешавад. дар наздикии хона инфексиони баниса, торговый центр, хоб мастерок, марва, сафо, ду бозор, ду мактаб, ду садик, аптекаҳо қатор 24 соата ҳастай. савдо мешавад 27 квадрат, 405 000 сум. одамое ки ба хона эҳтиёҷ дорен, ина рақамҳои дасти WhatsApp якара мегузорам. аз думи Саудо ТВ занг занед бачаҳоз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин, деҳаи хушманзар, шаҳри Ҳисор. деҳаи хушманзар 215 000 сум нарх. рақамҳои ахири 33 рӯи экрани шумо. ассалому алайкум мардум, хонаи фурӯшӣ дорем. 4 дар хона дора, як хонаш ремонт кардагиай подвал дора, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи хушманзар ё юбилей мега ку бачо анамҷа қарор дора. хоб харидори аниқ боша, занг зана арзон мешава. бо ҳозираша 215 000 муомила дора. занг зана чахчах кунед бача азиз.
мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ бачаи азиз. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 6 сотих замин дорад, 4 ҳуҷра. ҳаққа ҳамсоя мардум зиндагӣ кардестиянд. шаҳри ваҳдат деҳаи ҷавононда қарор дорад. 160 000 сомон нарх дорад. ана ҳамин хона, ана ҳамин участка обши масоҳати 6 сотиха ташкил метиҳад, 4 ҳуҷра, 160. хона дар ваҳдат деҳаи ҷавонон. одамои серьёзни ҳамин ки занг зад мегӯянд ки аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. дӯстон, лайкотонро монед, подписатсия кунед. аз куҷо хона, замин, квартира дар кор, чанд комната дар кор, чанд сотих замин дар кор, чанд квадрат, чандум этаж дар кор, то чанд сума дар кор, фақат дар таги комментария нависта монед, ҳаракат мекунем ки ёфта навортон кунем. имкон бошад лайк монед, дар канал подписатсия кунед. баъдан дӯстон далши наворро тамошо кардан гиред. хонаҳо, квартираҳоро навор. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж масоҳати 29 квадратни метр. нигоҳ кунед, шириншоҳ, шоҳтемур, шаҳри Истиқлол ҳастае ки бачаҳо табашшаҳр мегӯянд, ҳамҷа қарор дорад Карочи. 150 000 нарх, 29 метри квадратӣ дар сеюм этаж. як хонага квартира дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад, ҳолати беҳтарин. хуб, чӣ хел мебинен? ремонтуш бад нест, мебел дора, фасон, документ ҳастаи ов ҳастаи. хуб, сатвоиза 150 та. хеле нархҳо фикр мекунем ба чо редка мешавад. 150 ҳай территорияи шаҳри Истиқлол ҳам ҷош зуре бачо, ҷои обод. 29 квадраташ камтар ҳам бошад, не ки хай 150 нархи созай. дӯстон, кадометон ки мегирен, ватсап шонда занг занен, не ки лайкҳоро монен, ҳам хеле хонаҳоро иншоалло зиёдтар мемонад. фақат лайк зиёд шава, хонаҳо зиёд мешаванд. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 9 этаж масоҳати 42 квадратни метр дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. 230 000 нарх, рақамҳои 0900 ватсапшон. фурӯши як хонага дар 8 маҳалла, 9 этаж, лифт айни замон кор накадестай мега. хона бо тамоми шароитош фурӯхта мешавад. танҳо медрои зиндагиро сар мекунед. 9 этаж, 230 000 сом, 42 метри квадратӣ, шаҳри Хуҷанд. занг занен, маслиҳатро бигиред. баъдан дӯстон, вақте ки хона равон мекунед, ҳаракат карда видеонавор карда роӣ кунед. чем сурат ба видео бо тамошобинҳо хушудтар мебинанд. хона кадом ҳол, чӣ хелай. хулоса ки инами хеле гапҳо бачаи азиз. подписатсия кунед, ҳозир подписатсия. баъдан далши мегзарем ба хонаи фурӯшӣ yoki квартираи фурӯшӣ шашум. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 115 000 сомон нарх. нигоҳ кунед, 115 000 сомон нарх, як ҳуҷрага квартира дар Соколни этаж ки масоҳати 25 квадрат дар фабрика гардиши Ленинград, фабрика Ленинград, ноҳаёрдаки шаҳри Душанбе. 115 000 25 квадрат фурӯшӣ дар гардиши Ленинград, доми 6 ошёнага дар Соколни этаж қарор дорад. хонамон дар наздикии мактаб, садик, коллеҷи тиббӣ ва гимназия мегӯянд. хулоса бачаҳо нигоҳ кунед, 115 000 дам мегиренаш. бо далши исчагар фирма ки бикуна хуб, накуна хитон у тарафша чахчак. рақамҳои дастии ахираш 66 و 86 да аз номи Саудо ТВ занг занед бачаҳои азиз. баъдан дӯстон, лайкотонро монед, подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед, чизе дар кор нависен комментария. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 8 этаж ки масоҳати 65 метри квадратиро ташкил метиҳад. дар 8 микрорайон, шаҳри Турсунзода, регари пешина, 175 000 сомон, 65 метри квадратӣ фурӯхта мешавад дар 8 этаж. нархи созай бача, нигоҳ кунед, 65. регарам ҷои зурай. тамоми заводу техникаҳо арзонӣ дар регар. шаҳри Турсунзода бениҳоят ҷои зур. хуб, рақамҳои дастии ахираш 91 90 мегзорам. занг занен, чахчаҳка бигирен. простаки хона коробка ҳай, неки 65 квадрат, ира се хонагаи фасона мешавад. ду хона гуфтенша.
8 этаж 1 маҳаллаи шаҳри Тузунзода занг зад чахшак кунед. Ҳамин хона дӯстон арзанда ба ҳамин нарх ҳастай ё ки арзанда нестай? Фикротуна комментария кунед ки як фикри шумора мо фаҳмем чӣ мегӯянд оиди ҳамин 1.75. Мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дуҳуҷрага квартира, как хонаи заминӣ ба чаку, иқалак ҳавлӣ ҳам дора. вақте ки мо квартира эълонш кардем, 1 этаж, яъне ки 37 квадрат дохили хонаҳо, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Кӯлоб, 248 000 сум нарх. Духонага Барако мегӯяд, дар роҳи Калон, пеши. хоб нигоҳ кунед бачаҳо, номбои хона дора худашда, ҳавлӣ ҳам дора, камтарак номбои хона дора. метрои зиндагиро сар мекунӣ. пеши мактаби 51 дига арзон намешавад. 248 000 сум номбои дора, хай ремонтош боли мени кардагӣ. 37 квадрат дохили хонаҳо, камтар бо ҳавлича дора. занг за масъя кунед мегиред. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати 6 сотих замин дорои 2 ҳуҷра, шаҳри Ҳисор, Уртабуз, Ганҷрез. ҳавли фурӯшӣ бо масоҳати 6 сотиха дорои 2 хона плюс кухни плюс ванна плюс ҳоҷатхона ва чакдонхона, мурғхона дорад. ҳамчун дорои 30-40 дарахти мевадиҳанда мебошад. хонаҳо бо ремонти хуб. адрес деҳаи Ганҷрез, Уртабуз, аз роҳи Калон то хона мегӯяд 400 метр. аз политехникум то хонара таксиҳо ҳастай дӯстон. занг занед 320 000 нархаш бо муомилаи соз мешавад. 320 6 сотиха 2 ҳуҷрага ҳамаша дорад. чакдонхона, ҳоҷатхона, аловхона, мурғхона, кухни, баня, ванна, ҳоҷатхона ҳамаш хулос ҳастай. фақат дар ватсапшон аз Зуми Саудо ТВ метонен муроҷиат бикунед бача азиз. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастай ки дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 1 сотих замин, дар ҳаёти нав, шаҳри Душанбе. 380 000 нарх, 0.5 сотих заминаш. хоб 1 этаж, кирпичный дом, духонага, дукомната ҳай, хоб ванна дора, хоб кухни дора, свет, ов пастяни ҳастай, овшва свет ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ дорад, наздикии Ёвар ва ҳаёти нав. анамуҷа қарор дорад. 380 000 сум нархаш бо занг за муомила кунед дӯстон азиз. мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки 1 ҳуҷрага квартира дар 1 этаж, масоҳати 30 метри квадратӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, дар 46 микрорайон, территорияи Саховат, ана тарафо поёни Султони Кабир. хоб 420 000 нарх. якхонагаи фурӯшӣ дар откритии Лесницаҳай, хонаи Калон дар 46 микрорайон, пушти МБТ, ремонташ люкс, бо тамоми санъатш ба чизу чорааш, отоплени оби гарму хунук ҳастай. хоб хона утеплиткадаги тайёрай, тёпли пол дорад, тирезаҳош пластика, решотка, ҳамаи чизош нав. хулоса ки 420 000 нарх. пеши хонада майдончаи кӯдакона, мактаб, садик, коллеҷ ва дигаро ҳастай. занг занед 30 квадрат 420 000 идомада қарор дорад. мегзарем ба 12-мин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки 70 метри квадратӣ, 3 ҳуҷрага дар 1 этаж, дар Лучоб, шаҳри Душанбе, ҷазира Лучоб якамҷа қарор дорад. 500 000 нарх. донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ, поёнаш парки нав.
наздикии донишгоҳи тарбия симон хона дар пеши донишгоҳ. Дом саюзӣ кирпични 4 этажни дом, хона дар якум этаж, сехонага 70 квадрат, душанбе лучоб 500 000 нарх муомила дорад. Маршрути 54, маршрути 47, маршрути 10, боз автобус, такси шаб то саҳар ҳастад, маршрутҳо ҳастанд. Хулоса дӯстон 500 000 70 квадрат. Лекин нархи соза бачаҳо 70 метри квадратиро дар 500 000 бо ремонти замонавӣ фасон метавонед бихаренед. Темболи дар наздикии ҷазира, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ. Занг занед, чахчах кунед. Мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 18-ум этаж ки масоҳати 50 метри квадратӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 525 000 нарх. Хонагаи фурӯшӣ дар 18-ум этаж, доми 19 этажа. Дом дар 63-ум микрорайони қарор дорад. Ремонтиш хуб бо чизу чораш пурта мешавад. Термикс, кондисионер, телевизор, холодильник, стиральная машина ҳастаем. Қолин, парда, чизе ки дар сурат мебинен ҳаст, мега местан. Харидор аниқ, занг занед, савдо мешавад. 50 квадрат, 525 000 сум нарх. Юзан абор дӯстон ҷанбаси чизе ки ёфтем, хоҳиш кардем, роҳӣ кардем, ҳамаша мондем. Баъдан бо қабули реклама, хона, замин, мошин чизе дорем, дар WhatsApp роҳӣ кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. Лайкҳо тамонед, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дар кораи таги коммента нависондамони зиндаву сарвалом шумо азиз.